ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали ютуби Хонатеҷе. Ҳама каса чӣ хелен, созен, хубен, саломатии хубай, вақту хушай. имрӯз 22 апрели соли 2025 шумо дар канали Хонатеҷе навори хонаҳои душанберо тамошо кардем. бовар мекунем бачаҳо азиз. ҳамин навор аз душанбе хонахар бошен, тамошо кунен, роҳат кунен. аммо территория душанбе хонаҳои фурӯшӣ, квартироҳои фурӯшӣ, бовар кунен, беҳад зур шид. ҳамин навори зур шид, баҳри шумо шид. барои реклама рақам мегузорем, муроҷиат бикунен. замин, мошин, хона, квартира чизе боша, роӣ кунен. наворҳои бадина рекламагузорӣ карда дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта метавем бачакои азиз. дар ҳамун комментария нависен аз куҷо то чанд сомона, аз кадом территорияҳо хона дар корай нависен, реклама мекунем. ака ба хотири пешрафти канали ма якта лайк бижақина, дар канали ма ҳози подписатсия кунед, навора сар мекунем бачаҳои азиз. якумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯширо тамошо кунен дар ноҳияи Рӯдакӣ, сехонагаи 59 метри квадрата. нигоҳ кунед, се хонаи пашти 60 квадратаи дар 8 этаж, повороти Ленинград, ноҳияи Рӯдакӣ. мактаб, садик, коллеҷ ино наздик. дом бошад, доми новостройкаҳои ремонти хушрӯӣ, замонавӣ кардагӣ, барои зиндагӣ кардан таппа тайёрш кардиянд. просто ки мехаренда зиндагиро сар мекунем бародар азиз. доми новостройка оид масъалаи ҳуҷҷатҳо боша, мега ҳуҷҷатҳо ҳастай. ремонташ чӣ хел дар видео мебинен, ремонти хушрӯакай. касоне ки мода хона, замин, квартира роӣ мекунем, дӯстон ҳаракат карда видеонавори фасон карда роӣ кунед, баъд чем суратҳои холӣ, ҳамин видеонавор рекламаи зур мешавад. аммо тамошобин, харидор вақте ба видео мебина, мақсад чизе ҳастай, дар ҳамун видео шароитҳош қатъи роӣ кунен. чӣ плюсаву минуса дора, роӣ кунен. худо хоҳад наворҳои бадина дар ютуб, тикток ва инстаграм рекламаш мекунем, фурӯшта мегузорем, дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта метавем. ана нархи квартира мега ки 500 000 сомониш мегем. касоне ки мехара, хоҳиши харидорӣ кардан дора, дар рақамҳои ахираш 17 ва 77 занг бизанем, бигем ки ма аз канали Хонатеҷе номерота гирифтам ака. хулас лайкҳоро биҷақинен, дар канали ма ҳози подписатсия кунен. мо дар хонаҳои арзон бисёр роӣ мекунем бародар азиз. наворҳои бадинаро тамошо кунен, наворҳои пешинара ва наворҳои бадинаву пешинара хонаҳои арзон беҳад бисёранд. иншоалло ягонташа мехарем бародар азиз. дӯстони азиз, мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар повороти Ленинград, духонагаи 67 метри квадрата. тамошош кунед ака, анаиш бо арзонтаракай бо. уш сехонагаи 60 квадрата буд, анаи бошад духонагаи 67 квадрата, боз арзонтаракай. ҳамагӣ хонаҳо мега ду хонамон се тиреза дора, яташ дута, яташ якта. баъдан доми 8 этажаҳай хонамон дар 7 этаж қарор дорад. срочнай бад фурӯшӣ бародар азиз. доми тайёр, мардум зиндагӣ дора. дом лифт дора, бо электромонтажи шикатурш 410 000 мегем. агар ки шикатуру монтажа хитон бикунен, агар аз инам арзонтар ҳам мешавад дӯстон. бо кирпичи пухта хона бардошта шудагӣ.
маълумоти бештар рақамҳои дастӣ, рақамҳои ватсапша мегзорем, занг мезанен, маъқул боша бихаренаш. Ягон дӯсту бародаратон аз Душанбе хонахар боша, канала тавсия битен. ё ки ами кадом хонае ки боли мени маъқултон меша, рақамҳошона рӯй кунен, духоҳад можид ва ё бихара. Баъдан бо лайко поддержка кунен. Мардими Узбекистона блогероша бинен, баробари просмотр лайкай. Не ки мақсад меҳнат мекунем, дастгирӣ систай бача азиз, бехафагӣ. Мегзарем ба сеюмин ҳавлии фурӯшӣ. Анаи ҳавлиеро бинен 185,000 сомонияе бача. Дар 185,000 2 сотих замин, 2 дар хона дорад. Срочно бад фурӯшиай. Каси мегира оша шава, инам арамад. 2 сотиха 2 хонага 1,85 нархш. Телефонҳои дастӣ ватсапша мегзорем, маъқул боша бигирен. Анаи хона боша дӯстон дар шаҳри Бохтар айнаки. Дар шаҳри Бохтар аз бозори Ҳоҷи Шариф 4 километр болотар. Ба доллар 16800 доллар бо савдо мекунем. ҳуҷҷатҳо 100% ремонт, замонавӣ, об светш мега 24 соатай. Ҳамин хел адрес мо қабул кардем. Ҷош ҷои беҳтаринай. Барои зиндагӣ кардан удобни места. Марамат бо маълумоти пираша занг замеш азиз. мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ рӯйӣ кардагӣ. Ҳар як квартираҳои рӯйӣ мекуна хонатиҷада бовар карда, иншоалло иро ма савдо мекунам метам бача азиз. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки сехонагаи 65 метри квадрата. Видео камтар ускори чидагиай аз ҳисобе ки дарози бад буд, ба ҳамо хотир бардор азиз. Навор маъқул шида боша, лайкора биҷиқен, бинависен ки хонатиҷа ба пеш. рақами 5 бизанен, бо гарини хирсанд мешем. Тамошо кунен, ҳар як хонаҳои рӯйӣ мекунанд, бо арзон айда. Хуб, дар шаҳри Душанбе дар 13 этаж. Хуб, сехонагаи 65 квадрата. Нархша бо маслиҳат мега. Бисмилло азиф дохил шидем. Нарх бо маслиҳат арзонакай, срочно айбадай. Занг бизанен, бигем ки аз канали Хонатиҷа или Савдо ТВ гирифтам, акақати чахчах кунем. Силкаи канал роҳӣ кунен, акада бигем ами канал ма гирифтам, бо арзонтон мекунен иншоалло. Хуб, территорияи Султони Кабир, доми навастройка, документ дора, ремонт, падабои тайёрай. Дар 13 этаж, сехонагаи 65 метри квадрата. Маълумоти пира занг занен. Бо маслиҳат нархш бача азиз.
ва дӯстон, мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки дар шаҳри Душанбе дар кӯчаи Гипразем доми 11 этаж дар якум этаж хона қарор дорад. Ду комнатаи 52 квадратни метр. хуб, рақамҳои дастӣ WhatsApp мегзорем. Хона бо ҳама шароитошо. Документо 100%, мактаб саддик наздик. Об светаш доимӣ ба рубл 4 миллиону 990 000 рубл, ба сумми тоҷикӣ 599 000 сомонӣ. Чӣ тавре мебинен? пашти 600 000 сомонияи ремонти хушрӯ замонавӣ дар якум этажай касе мегира. Ина марҳамат зиндагии шоҳона баҳри шумо. аз уми канали мо занг мезанед, лайкҳоро биҷиқен, дар канал подписатсия кунен, чизе дошта бошен роӣ кунен, ҳаракат карда видеонавор карда роӣ кунен. чем суратҳои холи видео бо иншоалло беҳтарин мешавад. бачаи азиз, мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки духонага квартира 33 квадратни метрай дар якум этаж 33 квадрата, шаҳри Душанбе, Рӯдакӣ, повороти Ленинград. нарх 310 000 сомонӣ. хуб, доми новостройка документ дора, ремонт замонавӣ ба доллар 28 100 ба сумми тоҷикӣ 310 000 сомонӣ, ки боз арзон ҳам мешавад. марҳамат, занг занед бачаи азиз. ва дӯстон, мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки духонага 46 метри квадратӣ дар ҳафтум этаж, шаҳри Душанбе, Рӯдакӣ, повороти Ленинград. ҳами навору мақсад мо гуфтем аз Душанбе, бисёраш аз повороти Ленинград буд. мақсад ҳамо территорияи Душанбе ки ҳаст, ба ҳамн хотир хонаҳо фақат аз Душанбе гирифтем. бачаи азиз, мура неправильно нафаҳмед. Душанбе, Рӯдакӣ, повороти Ленинград 250 000 сум дар ҳамин дом қарор дорад. доми новостройка 11 этажа дар ҳафтум этажа. документ дора, ремонт, коробка ба доллар 22 700 боз савдо мешавад. маълумоти пурра занг занед. навор тамом шуд бачаи азиз. 7 то хона квартира буд, навор кардем. фақат чикор мекунен? лайк мезанен, дар канал подписка мекунен, чизе боша роӣ мекунен, навори баъдина ждат мекунем ку кай хонатиҷа или савдотӣ реклама мекунам. обод бошед. раванд ба ҳама.